یک بار دیگه سلام علیکم مردم یوتیوب ها مکسا سوزن خوبین زنده و سربلند باشین باردارم و صدقه خلاص باردارم ماشین بزرگ داریم دیدیم جو بگاه شده سه ماشینای نرخ‌های دسترس ارزان و ارزنده‌اش دارین تسترک پیشکش میکنیم. شما مهنت را قدردانی کنین، لایک را بزنین. خیلی که میدونین باردارا در کانال ما شما سربازی بولنوگ رفته که روناس 300 دونه دیگه چیپتاش موندگی میدونیم همه کسی دستگیری میکنیم و دستگیریتون 100% روزی 25 اکتبر ساعت 8 به وقت نیست که در شب به وطن خودمون فینال بازی ماشین چون میگذره. باردارا کدوم ماشین فروشی نرخ‌های دسترس دارین رقم‌های واتساپ ما زیر 90 558 320 مراجعت کنیم. آدرس رو میگم بیارین ماشیناتون رو رایگان реклама میکنین چیستا برای دستگیری بهترین تون. مرحمت باردارا باز یک ماشین چای نوبتی نرخی دسترس ماشین واگن نو درآمدگی 2014 خلاص زبورکای استحصالی جمهوری خلقی خیتای باردارا ماشین گارنی توزه فول комплектация. مرحمت یک گید چاق زنه پانوراما свет чан свет عجایب ماندارین свет باردارا مرحمت ولایت طرف مرحمت ولایتی طرف بیا تاقای داروش акуй که داره قفو مرحمت салон кожний салон электропакет панорамаш 20 квадрат ай бардор чения новостройка без ключевой доступ бихо 4 дар электрорегировка ба кой ду тарафа мотори коробка автомат бардоро 200 климат контрол монитор колонай мошин вагон ай бардоро истеҳсоли ҷумҳурии халқи хитои бардоро марҳамат ҳолати фартуки пеш но зада бардоро то заг абё мотор ди донс наш боша бардоро як шаша мотор шака кам тарсароси машидем як шаш пра соҳиб дай бардоро биё чанд сум 115 000 сомон боз муомила меша хитон медонем бардоро любой сайт табиден 120 25 30 болан ё 115 000 сомон мошин вагон растамошка маша дар ном то мекунанд метан рақамҳо яка 907 21 85 85 занг занед алоқа кунед аз ман аз канали мо муроҷиат кунед худо хоҳад нархи дастарс гирифта меравед. марҳамат бардаро якбора полни хундаи сантафе а як одам туқсон сантафе чанд намуд зборкунан бардаро зборкаи халқии ҷумҳурии хитои бардаро яъне чин нархҳои дастарс мошино тозаанд. марҳамат як гирдшон чарх мезанем бардаро харидоро бошен алоқа даброен биёен ай наздикӣ тамошо кунед. мошино солошон ҳамашон 2014 мақсад бардаро ҳар як тайро ҳуй кардан хеле вақта мегиранд не ки оптун сиёмкаш мекунем оптун ба фурӯш мемонем. марҳамат ҳолати тараф як ҳолати салони сантафеошона тамошо мекунем бардаро хулас сантафе дута сетаи асалниш бо дигар шторка дошта дар қафои электропакет ҳолати салон панорамадор безключевой доступ 4 дар электро блокировка дар ду тарафа мотори коробкаш боша автомат. хулас бардаро масадқа лайкора бизанед харидоро бошен алоқа даброен варианти якҳо бисёр ду чор ҷиддӣ марҳамат ҳолати фартуки пеш нозада хулас нархошон чанси мемонем ака 119 000 сомонӣ боз муомила мешава бардаро ихали нарх ред ки дар канали мо шумо меғалта рақамо табугу ака 909 07 86 86 марҳамат рақамо зер навода занг алоқа даброен. ассалому алайкум бардаро подписчикои ютуб канали то мошина макаса созен хубен зинда сарбаланд бошем ма ҳазор ҳаматон мегӯм барои дастгирии беҳтаринтон бардаро масадқа рӯзи 25 ана декабр соатҳои 8 ба вақти москва даи шаби ба ватани химон бардаро 100% финалия мошинча мешава бардаро мақсад чипта бисёри бад мондагиай бардаро нимша қайчӣ кадаги имрӯзӣ ҳамин 350 донаи дигаша буфурӯшем гуфти гапо бардаро харидорӣ кунем дастгирӣ кунем бардаро 100% бозира мегзаронем бардаро рақамҳои ватсап ба ҳама дастрас 556 320 01 320 бардаро 556 320 нархи чипта ба ҳама дастаса 45 сомон 10 та бигири як тападаркаи бардаро баъд гуфтаги анано гуфтан она ки болои мешавад ҷоиза кадоме мақсад фарқ надорад 10 дона чипта боло қати ҳамира бизана болош да як айфони 17 Pro Max дига насиб боша аймо қабул мекуна бардаро масадқа миқдори чиптаҳо гарени камуш мондагия бидорин ҳама касая дастгирӣ кунем ба дастгирии беҳтаринтон бозира бигзаронем. ҳазор рамат ба диққататон зинда сарбаланд бошем рафтем. марҳамат бардаро опел хечбек сош 96 95 95 сол солона ҳуҷҷат утилизатсия дора бардаро мошина каб бениҳоят таъриф кардастанд. марҳамат ҳолати тараф як ҳолати чашкошам бидем марҳамат атсекои қафош биё кӯиш кака
чашкош бардаро ҷон варид кадаг нест ба дили пур биён устодтон қад бинем мақсад мо хумонди дем ина чашко варид нест сама заводскои худуш кузов шинак тоза да бензини холиай бо дар қафо ручной ҳолати салон хуласа кам мегам мотор нав кардагим ҳамаш нав кардаги тапа тайёрай бардаро коробка механик биё капоча кшо люк доштай бардаро мошинча ака тайёр дай ягон расход мега надора мегинен тайёр ҳай мекунен мерен мароз як ҳолати мотор шавинен танаи мошин краска талаб нест бардаро шиша бардаро абиё мотор як гиша шипрастой аккумулятораки нав чашкои пеш кафидаги варид нест хулас кузуфи мошин гарин тозаи бардаро ба дилипур биён устодтон қад хайдорӣ кунед нархи боша 35 000 сомон боз муомила мешава рақаму тавгака 205 40 61 61 марама рақаму зер навода занза алоқа дабрем марамал бардаро Kia K5 варианти гибрид бардаро ана мошин корея яка корейский вариант панорама фул комплектация дарои пеш безключевой доступ бардаро дискачои заводскои худуш бампери қафо датчик партроника марамал як ҳолати тараф шама мебинем бардаро ма садқа я дастгиричай бақаги мекунем тестар чиптора харидорӣ мекунем бузира ҷамбаст мекунем дарои қафо электропакет обогрев сидени салон кожни салон панорамадор безключевой доступ 4 дар электро блокировка дар ду тарафа мотори коробкаш боша автомат обогрев сидени ҳам доштаем монитор калон абдуф сидени скамекор тараф лифт бардаро капота кшо мошини тозаи тайёр ака беҳад таъриф кардан хавз як ҳолати мотор шама мебинем абиё мотор бардаро ҷон иду мешава ака ди гибрид бардаро марамат ҳолати фартуки пеш мошин зада вариантҳои гибрид чамзурай бардаро ака мега ягон проблем ягон камуди надора нарх боша 125 000 сомон боз муомила мешава ака рақамо тавгу 884 54 28 28 марамат рақамо зер навурда занза алоқа дабрем марамат бардаро боз як Lexus навбати Lexus RX гибрид 400 бардаро 4 диска балон 80-90% марамат ҳолати тараф тана шиша краска талаб нест свети бодон свет яъне бриз шампан бардаро марамат ҳолати қафош харидоро бошен алоқа дабрем бардаро дарои қафо электропакет салон мебел салон марамат ҳолати салон зарчаи салонш бардаро 4 дар электропамер сидени блокировка дар ду тарафа мотори коробка боша автомат обогрев сидени монитор калон бардаро скаменко арди тараф лифт биё капоча кшо люкам доштай уйки капоча бардоштумай биё марамат ҳолати мотор бардаро ҳолати фартуки пеш нозада ё се мешавана ака се гибрид бардаро хулас нарх боша бардаро 125 000 сомон боз муомила мешава рақаму такавгу 04 600 600 чанд 669 4 таф марама рақамо зер навода занзан алоқа дабрем